расман муҳориба дар вазни миёна байни панҷум рақами рейтинг Марвин Виттори бо рекорди 19.6 ва ҳаштум рақами рейтинг Брендон Аллен бо рекорди 23.5 рӯзи 6 апрел дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворо оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ҷангвари бебохти вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев шаби гузашта аксҳои худро гузошт ва мухлисонашро дар ҳайрат монд. Чимаев нишон дод ки чӣ гуна ӯ ба бемории вазнин гирифтор шуда буд. акнун ҳозир бошад саломатиаш хуб аст ва ӯ оиди ин корҳои рухдода чунин суханҳо навишт. ман сахт бемор шудам, дасти ман осеб дошт, барои ҳамин зуд ба октагон баргашта натавонистам. ҳар чӣ зудтар баргаштан мехоҳам, кори худро дӯст медорам ва ба монанди пешина исбот мекунам ки ман беҳтаринам. ба наздикӣ тамринҳои худро оғоз мекунам, навиштааст Чимаев. бояд қайд кард ки Ҳамзат Чимаев дар муҳорибаи охирони худ зидди Камаруддин Усман осеби даст гирифт ва ба UFC хабар дод ки ба наздикӣ муҳориба гузаронида наметавонад ва ташкилоти UFC дарҳол муҳорибаи Шон Стрикланд ва Дрикус Дуплесиро эълон карданд. аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Шон Стрикланд бояд ки Ҳамзат Чимаев мешуд, аммо аз ҳисоби осеби Ҳамзат ин муҳорибаро ба Дуплеси доданд. мо ба Ҳамзат саломатӣ ва бурдборӣ хоҳонем. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Алҷамен Стерлинг боварӣ дорад ки рақиби дар пеш истодаи худ тобови ҷангвари вазни 66 кг Келвин Катарро фавран шикаст медиҳад. ман ҳис карда истодам ки ин финиш бо тариқи сабмишн дар якум ё дуюм раунд мешавад, аммо рости гап аз аввали муҳориба ман дарҳол текдаун гузарониданӣ нестам. ман каме дар стойка кор кардан мехоҳам, вазни нав, қувваи навро ҳис кардан мехоҳам. ман муҳорибаро ҳис кардан мехоҳам ва шитобиданӣ нестам. ман ба монанди пешина муҳориба мегузаронам ва лаҳзаи худро интизор мешавам. ман хуб истироҳат кардам ва акнун ман имконияти хуб пайдо кардам ки карьераи худро аз сари нав сар диҳам ва ман барои ин корро кардан тайёрам, гуфтааст Стерлинг. дӯстон, бояд гуфт ки Алҷамен Стерлинг муҳорибаи навбатии худро зидди Келвин Катар рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 мегузаронад ва ин муҳорибаи ӯ дебют дар вазни ним сабук хоҳад шуд. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки аз ҳама рақиби вазнини ӯ кӣ буд. ҳабиб, ин шахс ба ман ҳамаи роҳҳоро нишон дод, чӣ гуна ман бояд тамрин кунам, чӣ гуна ман бояд зиндагӣ кунам ва чӣ корҳоро бояд ба анҷом расонам. ӯ дар ин намуди варзиш таҷрибаи хеле калон дорад. ҳатто ҳозир вақте ки ӯ карьераи худро ба анҷом расондааст, ӯ дар формаи хеле хуб қарор дорад. ӯ ҳозир вазнинтар шудааст, аммо ҳоло ҳам дар формаи хуб қарор дорад. мо бо ҳабиб муддати дароз қувваозмоӣ мекардем. дар зал аз 2000 раунд зиёд спарринг гузаронидагием ва ӯ аз ҳама рақиби вазнини ман аст. спаррингҳои мо бо ӯ доимо сахт мегузашт. ягон кас дар октагон ҳабибро манъ карда наметавонад, ҳатто ман, гуфтааст Махачев. дӯстон, ба фикри шахсии худи шумо, агар муҳориба байни ҳабиб ва ислам баргузор мегардид, кадоме аз онҳо ва барои чӣ ғолиб мебаромад? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависен. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.